салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. легендаи Реал аз Мадрид рафт. имрӯз дар мавриди рафтани Марсело андак зиёдтар ҳарф мезанем. Марсело баъди 16 сол аминак бошгоҳи шоҳонаро тарк мекунад ва дар муддати ин қадар вақт ӯ 545 бозӣ гузаронидааст. ҳимоятгари собиқ дар ин муддат ба задани 38 гол ва 103 партофти головар даст ёфтааст. аз ҳама асос ӯ дар фаъолияти худ дар Реал ҷамъу ҷамъ 25 ҷоиза ба даст овардааст ки дар таърихи бошгоҳи Реал Мадрид ҳеҷ кас 25 ҷоиза то ҳол ба даст наовардааст. маросими гуселкунии Марсело хеле пурэҳсос паси сар шуд ва ҳатто бразилӣ чанд маротиба кӯшиш кард то ашки чашмонашро пинҳон кунад, вале гирья мисле ки аз вуҷуди ӯ мисли оташ аланга мезад. аз ҳамон рӯзе ки ба Мадрид омадам, имрӯз рӯзи хушбахттарини ман аст. ман меравам ва медонам ки аз худ дар ин даста мерос гузоштаам. ҳамдастаҳои ман маро ҳамчун як бозингари дастон медонанд. ман худро легендаи даста ҳис намекунам. аз Реал рафтан мушкилӣ нест, чун бо рафтани ман ҳаёт дар ин ҷо хотима намеёбад. ман намехоҳам ки аз рӯи эҳтиром маро 2 ё 3 мавсими дигар нигоҳ доранд, гуфтааст ба ашкрезиҳо Марсело. дар нишасти матбуотӣ ё худ маросими хайрбод бо Марсело ҳамчунин собиқ капитани даста Раул иштирок дошт ва дар суханрониҳои футболбози бразилӣ худро ба қавле ба зур нигоҳ дошт то ашки чашмонаш нарезад. Карло Анчелоти ҳарчанд мехост худро ҷиддӣ нишон диҳад, вале баъдан ӯ ҳам ашки чашмони худро нигоҳ дошта натавонист. мо ҳамагон медонем ки мутахассиси итолиёвӣ дар дилхоҳ вақту ҳолат ба эҳсосот дода намешавад ва дар чунин ҳолатҳо фақат мӯйлабҳои худро маҳз мекунад. аз футболбозони феълии дастаи Реал барои иштирок дар нишасти матбуотӣ Дани Карвахал ва Марко Асенсио омада буданд. Марсело воқеан худро фидоии Реал нишон медод ва чандин маротиба ҳам изҳор карда буд ки барои рамзи Реал ҷон медиҳад. шахсан ман солҳои пеш медидам ки Марсело дар бозӣ нест, он қадар хуши тамошо кардан надоштам. тариқи телевизион шинохтани бозингар душвор аст, вале аз хурд то бузург бо як дидан Марселоро мешинохтанд. акнун суол: барои чӣ бо як дидан Марселоро мешинохтанд? шумо дар мавриди дӯстии аз ҳад наздики миёни Марселову Роналду огаҳед. онҳо ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он садоқати худро нисбати якдигар нишон медоданд ва робитаи дӯстии онҳо миёни ҷомеаи футболӣ эътибори зиёде дошт. вақте Роналдо аз Реал рафт, Марсело дар саҳифаи инстаграми худ дӯсти деринаашро бо суханони хеле ғамангез гусел карда буд ва ҳатто Криштиану аз раҳбарияти бошгоҳи Ювентус хоста буд то бразилиро ба даста биёранд. хулас ҳамагон аз Роналду интизор буданд ки дар хусуси Марсело чӣ мегуфта бошад. Криштиану дар саҳифаи худ навиштааст ки болотар аз ҳамдаста ӯро футбол ба ман ҳадя карда буд. ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он мо дӯстии қарин доштем. ӯ яке аз бузургтарин ситораҳое аст ки дар утоқи либоспӯшӣ ба ҳамагон хушнудӣ мебахшид. дар саргузашти навад барор мехоҳам Марсело, навиштааст Криштиану Роналду. шумо аҳамият додаед ки беҳтарин дӯстиҳо баъди ҷанҷол ба миён меояд. пеш аз робитаи дӯстии Роналду ва Марсело дар бозии миёни Бразилияву Португалия бо ҳам кашталгирӣ карданд ва дар ниҳоят дӯсти ҷонӣ шуданд. ба ҳама баъди ҷанг дӯстӣ кардан мешавад, аммо бо ҳамин пулчинакҳои маршрути 8 нашуд. ҳамчунин ба рафтани Марсело чандин нафарони дигар андӯҳгин шуданд ки метавонем инҷо номи собиқ сармураббии Реал Зинедин Зидан ва президенти бошгоҳ Флорентино Пересро ба забон биёрем. Зидан гуфтааст ки бо Марсело дар утоқи либоспӯшӣ машварату муҳокима кардан барои ман шараф буд. ту бозингари сатҳи олӣ ҳастӣ, сеҳргари футбол. дар қадамҳои ояндаат барор мехоҳам, гуфтааст Зинедин Зидан. президенти Реал Флорентино Перес баъдан дар мавриди Марсело ва нақши ӯ дар Реал суханҳои дилашро гуфт. мо ба капитани бузурги худ эҳтиром мегузорем. нафаре ки яке аз футболбозони dastoни бошгоҳи мо ва ҳамчунин серҷоизатарин футболбози таърихи даста гардид. ту бешубҳа яке аз зуртарин ҳимоятгари канорӣ дар майдони футбол ҳастӣ. ту тавонистӣ ки дили миллионҳо мухлиси футболро тасхир намоӣ ва ман ҳамчун президенти бошгоҳи Реал аз номи кулли кормандон ва мухлисони даста ба ту изҳори миннатдорӣ баён мекунам. умедворам ки мухлисон туро солҳо дар хотираашон нигоҳ медоранд. мадрид барои ҳамешагӣ хонаи ту аст, гуфтааст Флорентино Перес. мегӯям Марсело бо президент муносибаташ ба қавле соз будааст. маросими хайрухуш, ашкрезии суханҳои хуб Перес Роналду, Рамосу Касиласро ин гуна гусел накарда буд.
аз қитаи мо имсол дар чемпионати ҷаҳон дастаҳо шумораашон нисбат ба солҳои қабл зиёдтар аст. дар ҷоми ҷаҳонии соли 2022 ки аз 21 ноябр то 18 декабр дар Қатар баргузор мешавад, барои аввалин бор 6 тими мунтахаб аз Осиё иштирок мекунанд. мунтахабҳои Қатар, Эрон, Арабистони Саудӣ, Австралия, Ҷопон ва Кореяи Ҷанубӣ роҳхати иштирок дар ҷоми ҷаҳон 2022-ро ба даст оварданд. қаблан соли 2002 дар ҷоми ҷаҳон ки дар кишварҳои Ҷопон ва Кореяи Ҷанубӣ доир шуда буд, 4 мунтахаб аз қитъаи Осиё иштирок карда буданд ва он нишон дод то ба имрӯз беҳтар гуфта мешуд. ҳамон сол мунтахабҳои Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ, Арабистони Саудӣ ва Чин дар ин мусобиқаи бонуфуз иштирок карда буданд. Бразилия ҳамон сол қаҳрамони ҷаҳон шуда буд. онҳо дар финал мунтахаби Олмонро бо ҳисоби 2-0 шикаст дода буданд ва ҳар ду голро Роналдо ба самар расонида буд. ёдовар мешавем ки ҳама мунтахабҳои иштирокӣ дар ҷоми ҷаҳон 2022 аллакай муайян шуданд ки дар миёни онҳо исми мунтахаби Россия навишта нашудааст. бо сабаби он ки ҳарорати ҳаво дар кишвари мизбони мусобиқа хеле гарм аст, аз ин рӯ бозиҳо дар рӯзҳои охири тирамоҳ ва аввалҳои фасли зимистон баргузор карда мешавад. агар мусобиқа дар тобистон баргузор мегардид, ҳамаи футболбозон якхела мешуданд. реал мадрид шояд бар қасди Мбаппе трансферҳои аҷиберо амалӣ мекунад. чанд рӯз қабл танҳо Тучуамениро аз дастаи Монако бо маблағи 100 миллион евро оварданд ва ҳамакнун дари бошгоҳи Боруссияро куфтанд. бошгоҳи реал мадрид омода аст ки ниммуҳофизатгари дастаи Боруссияи Дортмунд Ҷуд Беллингемро бо маблағи 90 миллион евро харидорӣ кунад. дар ин бора Кадена Сер иттилоъ медиҳад. тибқи иттилои манбаъ, реал имсол наметавонад ки футболбозро ба ҳайати даста ҷалб намояд, зеро ӯ квотаашро аллакай барои бозигарони кишварҳои узви иттиҳоди Аврупо истифода кардааст. бо вуҷуди ин реал мадрид мехоҳад ин тобистон барои як бозигаре ки метавонад пеш аз мавсими 2023-2024 ба даста ҳамроҳ шавад, шартнома бандад. бошгоҳ омода аст ки бо Беллингем шартномаи 56-сола бандад. қаблан хабар дода шуда буд ки ду бошгоҳи шаҳри Манчестер ба ин футболбоз мароғ зоҳир кардаанд. лек реал хостори асосии Беллингем аз Дортмунд аст. Беллингем аз соли 2020 дар ҳайати Боруссияи Дортмунд бозӣ мекунад ва шартномаи феълияш бо даста то соли 2025 амалӣ мекунад. мавсими гузашта футболбоз дар тамоми мусобиқаҳо дар ҳайати Боруссияи Дортмунд дар 44 бозӣ вориди майдон шуда, дар ҳисобаш 6 гол ва 14 ирсоли головар дорад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.